Ассалому алейкум дӯстони азиз. Дар маҳаллаи Зарафшонем назди Шабнам омадагем. Нигоҳ кунед. Маркази савдои Зарафшон рӯ ба рӯи боргоҳи Сухан. Ҳозир ворид мегардем. Бисёр аксияи хуб пешниҳод кардагиай Шабнам. Бовар кунедам куртои хушрӯра чӣ хеле фаҳмидем 99 сомон кардагиай. Марамат шумо низ метавонед биёен, омада натонен нависен, хичон шумода доставка мекунанд. Боварӣ дорум ки наворош ҳамаш писандтон мебиёя. Барои ки аз инҷа бисёр наворои ҷолиб ҳаст, метавонед то охира тамошо карда интихоб кунед. Ина нигоҳ кунед чӣ хел бижутерияи хушрӯ дора. Аҷоиб бижутерияш фасонаи ҳамаш ёдам акция рафтестай ҳамаш ва ё нусхаҳои тиллоян. Двойка, халат ҳама чӣ овардагиай духтаро биёед. Духтарако бо хоҳиши бисёри шумо боз ҳам пеши Шабнам омадагем. Ассалом, нигоҳ кунед. Ин новинкора бинен охи чӣ хел новинкаи хушрӯ овардаи шумода духтаро. Чанд планино? 380 сомон пад брендай. Нигоҳ кунед. Ино копия люкси анаму 1000 сумай ку турецкиё. 1200 сомонора копия люкс шай. Диден нархаш 350. 380 сомон нигоҳ кунед. Вайра бинен бо расветкои фасон доштаи духтаро. Марамат каседа дар корай. Биёен маҳаллаи Зарафшон рӯ ба рӯи бозорча, маркази савдои Зарафшон. Ҷои Шабнам бисёриё медонанд. Ина ман рақамашона мемонам. Касе ки мисол суроғара наёфт, метавонед нависен. Сангош мустаҳками хушрӯ. Ина диден 380 сомон. Ранги ҳаму оригиналои 1200 сомон духтаро успед кунен. Агар касе омада наметавона бинависен, хичон шумода дара ва как доставка мекунанд. Ё размерашон чӣ хелай? Размерашон I46 то 56. I46 то 56 ҳаста. Я бор остинтона нишонтен. Нигоҳ кунед духтаро. Блескира бинен, сангира бинен чӣ хел оригинали хушрӯай. Хулас расветкош беҳтаринай 380 сомон. Размерошам размерои зури зур. Хулас бинависен дара ва как доставкатон мекунанд. Ва духтаро аксияи бераҳмона дар магазини Шабнам 99 сомон кирта. Диден чӣ хушрӯан. Мана Замочек дора. дута расветка дора. Дута расветка дора. То 60 размер ҳастай. Материал бамбукай. Сангчои Сваровски доранд. Мана марамат каседа платье дар корай. Беҳад варианти хушрӯ. 99 сомон тамошо бино. Тарай ма размери 50 а 56. Ино доставка доранд? Доре. Доставка дора, на? Доставка ҳастай 99 сомони успед кунен аксияи зури зур рафтестай. Пеш қимат бидан ҳози акция кати 99 сомон штаган. Ана михе куртои фасон. Беҳад хушрӯ. Мана маҳаллаи Зарафшон, маркази савдои Зарафшон дай рӯ ба рӯи боргоҳи Сухан, магазини Шабнам. Рақамаш ҳаст, ранҷикаш ҳатметид мекунам. Бодроен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен. Анами модел дар ягон ҷо нест. Духтарако нигоҳ кунен. Шабнам чӣ хел новинкаи фасонтон овардагиай. Марҳамат успед кунен. Бори нави нав. Мана беҳад фасон. Чанд янино? 380 сомон биён бо арзон мешавад. Диден 380 сомонай. Бо биёен аз наздик арзон мешавад. Аввал модели хича нишонтием. Халат, кирта. Бинен варианти беҳад хушрӯ. Нархам нархи хуби хуб. Диден ҳамаи ҳамино копия люксои Туркиян. Диден фасониша. Ана баъд иша бинен духтаро. То 60 размер ҳастай. Луи Витон оригиналш 1200 и боша 380 сомон. Бовар кунед фарқият надора аз оригинал. Марҳамат касе дар кораи духтаро нависен, доставкатон мекунанд. Ё биёен маҳаллаи Зарафшон рӯ ба рӯи бозорча, маркази савдои Зарафшона. Ина нигоҳ кунед духтаро. Бовар кунед шаиш хушрӯ. Як борак ай пеш ма шумода нишонтим сангчоша. Диден оригинал материалам аҷоибот хушрӯ. Иқа хушрӯи курто духтаро нигоҳ кунед. Шабнам куртои фасон овардагиай. Ина барои ягон ҷо рафтан, туй, ҷашнои хурсандӣ варианти беҳтарин. Мана бинен аҷоибот. Бо чанд та расветка дора? 5 свет дора. Ина модели нави нав. Материалша бинен чӣ хел хушрӯи духтаро. Ранги королевски бархт метова. Ай пеш бо я намуд блеск дора аҷоибот. Ина расветкоша диден 300 сомон бо нархша намеген чӣ хел нархш хуб ай барои янами намуд моделои фасон. Мана 300 сомон копия люксои Туркиян духтаро. Марамат метавонен дархост кунен. Дара ва как доставкатон мекунанд.
то 60 ҳастай, то размери 60 ҳастай духтаро тақрибан то ами 100 чанд кило одама мешава. Мана марҳамат биёен. Марҳамат биёен, нигоҳ кунен хушругиша. Худаш хеле балишмерка духтагай. Маҳаллаи Зарафшон рӯбарӯи боргоҳи Сухан, маркази савдои Зарафшон, ҷои Шабнам. Духтаро рақамоша мемонам, барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Ина духтаро безрукавкаҳои туркӣ мепурсиден. Марҳамат курткача айнамхе безрукавкаҳои туркӣ дар магазини Шабнам омадагай. Моделҳои новинка. Ино чанд пулан? 650 диден арзон шидай духтаро, 800 кам набуд. Ина Шабнам овардай 650 сомонӣ. Мана ин цветчам хушрӯ, марҳамат турецкиян. Сабука камне ки мумқа гармак мегиран. Ира бинен моделша чихо хушрӯвай. Мана 650 сомон бо кожинкаҳои хушрӯ овардагиай Шабнам. Нигоҳ кунен. Ин модел чанд сумай? Ин кожинкашам фасона. Ё чандиян Шабнам? Нархш чанде? Ё 350 сомон. Хушрӯа духтаро нигоҳ кунен. 350 сомон. Остинакоша бинен, сангчоша бинен. Кожинкаш хушрӯ. Мана размеро ҳастай. Марҳамат кассе кожинкагир буд. 350 сомон. Анай кардигана бисёриё ҳози хит продажа шидагая. Сабринаи Назри бинен чихо хушрӯча турецкиян. Ино чанд пулан? Ё 430 сомонӣ кардем. 430 сомон. Ина расветка. Маҳаллаи Зарафшон даем духтаро, маркази савдои Зарафшон рӯбарӯи боргоҳи Сухан, магазини Шабнам 430 сомон. Кардиганои Сабринаи Назри. Мана беҳад моделакои фасон. Ин цветчам хушрӯа, нигоҳ кунен. Аҷоибот расветкаҳошам, моделшам беҳтарин. Марҳамат ино без размеран. Метавонед бо бинависен. Бо ай Шабнам маълумоти бештара ай худаш пайдо кунен. Ира бинен фасониша. И киртара фасониша бинен охи духтаро ранги королевски бархт метова. Ай пеш я намуд блеск дора. Ҳози бо дига цветошам нишон дидем. Бинен да модели новинка чанд пулаи Шабнам? 280 сомон. 280 сомон. Нархам нархи беҳтарин. Наворда афсус наомадест ай блескаш, леки ай пеш бинен. Ҳами расветкаша я? Ай пеш бинен духтаро 280 сомон. Пахшучай размеро ҳастай бо ин цветоша намеген. Расветкаҳои хушрӯ бисёр дора. Ина ин цветам аҷоибот. Ина коричневиша бинен, шоколадневиша. Беҳад фасонак модели новинка дар ҷои Шабнам духтаро. Маҳаллаи Зарафшон рӯбарӯи боргоҳи Сухан, маркази савдои Зарафшон, магазини Шабнам гӯяд нишонтон метиҳанд. Мана беҳтарин вариант. Ҳам духтуш хушрӯвай, ҳам ҳамаи размерора дора. Сангчошон Сваровски духтаро. Я баростинтона нишон тиҳен. Мана ай пеш ман нишон тиҳем духтаро блески вая дидестен материала. Чихе блески хушрӯ метиҳа материал. Хулас ҳеч намешава, шута мепӯшен. Баъдан бо иҷода кардиган дорена? Двойка фасон. Китои спорт стил духтаро. Ё чанд пул? 200 сомон фасониша дидени тигракора духтаро. Марҳамат Шабнам да агар навора хушрӯ да навор надида бошен суратора метавонед нависен, суратон мепартоянд. Мана кадом моделеша ки надиден. Ё чанд пул? 300 сомон. Ҳамаи цветош ҳаста. Мана расветкачаҳои хушрӯ дора. 300 сомонӣ диден. Манекен даям нишон метам духтаро. Ина нигоҳ кунен. Ва ира бинен чихо фасонай манекенда. Инами двойка диден 300 сомон. Ина ин моделам ҳама хела 300 сомон. Як боракак духтаро фасони киртара бинен дар ҷои Шабнам. Ина новинкаи хушрӯи бад омадагай. Пага бо дига цветошам мебиёя. ҳозирашта фақат сиёҳош аст. Королевский велюра я намуд блеск дора. Ранги бархат метова духтаро. 300 сомон размеро ҳастай. Диден киртара. Ина ё акция шидан 250 сомон. Ҳозира мепӯша нишон метиҳа. Биненда пад брендан Гуччи дора, Фенди дора. Хулас ина бинен. Баъд материалаш алипакая духтаро ҳеч намеша шушта мепӯшен. Нигоҳ кунен ба ғавсакай. Ина нигоҳ кунен 250 сомон. беҳад хушрӯ, арзон, марҳамат духтаро омада натонед нависен, доставкатон мекунанд. Маҳаллаи Зарафшон, рӯбарӯи боргоҳи Сухан, магазини Шабнам. Ё чанд сом? Ина ёям акция рафтестай 250 сомон курткачаҳои фасон. Марҳамат биёен хитон бо айпеш биненда махултон мешава. Яке агар омада натонед нависен, хичон доставкатон мекунанд. 250 сомон, манаи цветушам ҳастай.
мана доставка ҳаст духтаро марамат чӣ киртаи хидаш чӣ мисол наи намуд жемпирако маҳқулаитона бинависен бо суратоша мепартоян интихоб кунен иҷада бо кожинко акция шидаган ёра чанди карден Иёра 300 сомон 350 сомон да аҳа анаи кожинкачиошам арзон кардай диден мана 300 сомона 300 сомона иё 250 сомон инаи моделиш 250 сомон ишам 250 ирам 250 сомон хушрӯи ба духтаро марҳамат анай хали ангоркора 200 сомон кардаган камтара иҷада распродажа духтаро иёра чанди каде 200 сомон 200 сомон марамат ина бо биёен ай пеш бинен материалаш аҷоибот фасонай 200 сомон мо аксия сар додем да ана ҳами ангоркора ангоркои таърифи шабнам бо омад духтаро ӯ дафъо варда буд бовар кунен бисёриёда нарасида буда бо пагоҳ мебиёяд ина нигоҳ кунед 70 сомонӣ кардем аксияи калон рафтестай ҳам қахшруам ғал сакакай ба материалш аҷоиботай шушта шушта мепӯшен духтаро нигоҳ кунен 170 сомон 250 буд 220 сомон буд мо 170 кардем ина 220 сомонӣ буд ина 170 сомон шудагай нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯчай марамат гилои беҳтаринша доранд ина киртои фасон бисёр дора шабнам марамат духтаро биёен маҳаллаи зарафшон рӯ ба рӯи боргоҳи сухан маркази савдои зарафшон духтарако магазини шабнам рақамош аст дар рӯи экран барои маълумоти бештар бо муроҷиат кунен не ки дар ҳақиқат ҳам хушрӯай духтаро успед кунен аксияи грандиозни рафтестай дар бижутериёи фасони шабнам марамат духтаро страничкашона отметид мекунам ина успед кунен ҳамаш нусхаҳои тиллоай бовар мекунен аксияи калони калон рафтестай успед кунен ҳамаша арзон кардаган нигоҳ кунен чихел нусхаҳошон хушрӯ марамат доставка доранд бинависен бо суратоша мепартоян хушрӯги ёра бинен охи я намуд фасона ина нархое ки дидестен ку духтаро ҳозир аксия шудагай ай ин нархода бо арзон мешава ира бинен охи комплекта фасониша хулас маркази савдои зарафшон омадагем рӯ ба рӯи боргоҳи сухан ира бинен духтарако чӣ хел фасон чала сепичка комплект чизе ки дар кораитона ина марамат бинависен бижутериёи стайл ной айна дорем айнаям хеле чизаям омадагем ҳамачи ойна активная ҳамачимон омадагем анаи маҳсулотҳои шустушӯиам ҳастай дар магазини шабнам духтарако нигоҳ кунен нархошон 48 сомон 30 сомон 28 сомон 25 сомон детскиё чанда вай ёра бинени қахшричанд 25 сомон марҳамат духтаро кондитсионер гел ҳама чӣ доранд хулас бинависен бо мефаҳмонандтона доставка ҳастай рақамашонам мемонем барои маълумоти бештар муроҷиат кунен